ассалому алайкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо дидесен. Насиб боша имрӯзи видеои мо инҷа сар мешавад. Имрӯз рӯзи 9 май, рӯзи ғалаба. Кӯдако дихан хостем камтар тамошо барем кӯдакора. Дар инҷа бошад паркай, парк дар шаҳри Ангарския. Чӣ хеле ки дидесен, олиам дарахтои мо сабз нест, алафо нав баромадесанд дӯстони азиз. Дар инҷа мия фонтана адисе мтарика селои майдаҳак вардагӣ бондагиян. Чӣ хеле дидесен, чархофалаки калон онҷа якта ҳасте. Олдаамоам сувор мешем. Ҳатман бо мо бошен дӯстони азиз. Видеоро тамошо кунед ногузаронда. Дар инҷа боша мо кӯдакора ҳамроҳи мома ва бобошон ҳама каса тамошо овардем. Ин ҳама аллакай парад буд шуда дар парк омадесанд. Яктанимта одамо омадесанд. Ин парк ҳами чиам надора. Ин фақат як ҷангали калоне. Мисли пешои домодам хеле бозиёй ҳастанд. Хел бондагӣ адисе кавселак овардагиян барои кӯдако. Фирдавса бинӣ намедава меирава ба манат наместа пир. Хай ҳатман видеоро тамошо кунед абои азиз. Ногардонда вақте пихтипаз мебонӣ пасмотрам камай немхелиё ягонҷо тамошо бубони беҳад пасмотр намегира. Намедонам чӣ хеле ки интересни неста одамода. ҳатман нависен. Хек бояд мо хел кам видео када бонем. Хел ҷора видео мекунӣ пасмотрош беҳад камай. Чӣ хеле интересни неста ба фикрм да одамо. Хай бозам имрӯзи видеои мо инҷа сар мешава. Фақат ами сайлгаштӣ дар шаҳри Ангарский. Я рӯзи дароз одамои рӯзадор дӯстони азиз. Ана чӣ хеле ки дидем чархофалак мегум намедонам беҳад калона. Чӣ хеле ки аст дар кулоби мо ҳам ҳастам хел. Ӯ хел маҳкам нестай. Ӯ ячиёш и ҳама шиша дора маҳкамай. кӯдако хостан дар ами савор шавам. Одами калон 250 рублай, одами майда 200 рубл. Ана максимчик бесплатния, то 5 сола бесплатния. 5 солавусу сумқати беҳад остай мерава. қостай аст ки ҳоз мебурем дар ин баланди кучига пайдароам тор. кӯдакоро овардем беҳад хирсанда. имрӯз хостем камтар хирсандӣ кунам. аллакай чӣ хеле ки шумо диден мо сувор шудем дӯстони азиз. Дар баландӣ як мебароем. Намедонам ҳамаш ҷангал тофтесай. Намедонам шаҳр метова наметова айҷа. хай бо мо бошен нигаҳ кунен ҳама ҷо ҷангал метова. шаҳр соз наметова барое ки ами боғ фақат ҷангале дар ами парк. аллакай мо уже баланд шудем. серавно тарс аст дар дил. мегем дигар намешинем соф. беҳад иёста мера ҳатто чувство намекунӣ ки дар ами чиштагӣ ва серавно хай тарс аст. аллакай шаҳр нигаҳ кунем кам метова барои дарахт бисёрай ҷангалзорай. шаҳр наметофтай. ма гуфтам албатта метавад нигаҳ кунем дата бобо момашитагӣ и қараки тофтесан. дар инҷа боша фирдавси давлат гап зесан неметарсан ҳечи. максума бугӯяй митор файрод кесай деда гуфта. дӯстони азиз ма гуфтам албатта метова шаҳр ки наметофтай. ҷоями қарибои чиш метофтай.
фақат ҷангале. Иҷам даруням парк ҳай. Камтар пеш овардам, камера кардам. хай намахлаб дӯстони азиз, ҳатман видеоро тамошо кунед. Намедонам чӣ ба интересни нестеш мода ё байд мебонам. Амуда интересни набоша. Намедонам ё гап бизанӣ. Намедонам хайку бинемиш видеомон чӣ хел мешида бошад. Нигаҳ кунед, аллакай мо дар баландӣ биромадагием. Амқа страшняй. Неки кӯдако соф наметарсанд. Мо одамои калон дар дилмон тарсай. Худо соқ саломат мегӯем амтор бифуроем. Дига соф намешинем. Я овоз чирак чирак яке мекунам, мегӯёзи тамом мешикана. Худои тоба. Одамизод тарс аст сераону дар дил. Кӯдако парво надоранд. Он Максума бинед. Деда гуфтаем, инҷа дед ҷадида ҷағас када файро дора. Фирдавс боша бай гуфтисе дӯстони азиз. Даҷа мавозуш накуштам. Идарам ҷаға вағай бароямо. Аллакай уже мо фуромадем. Давлатҷони ма космос гуфта гап задисай. Бихрем бачама. Дар ҷо мо овозош намон барое ки Фирдавс бияд баланд гап засай. хай акнун мо фуромадем. хай бо далши мерем, бо чӣ гап мешавад. дӯстони азиз бо мо бошен, ҳатман видеоро тамошо кунед. намқами парк ҳамқад чизи соз дошта, дига ҳичи надора, хеле интересни. Вияду кавасил дига овардагиян. Ора бо ба фикр мекунанд мебаранам хел барои праздник овардагиян. И парки мо ҳамқад чиз дошта. Сувор шудем хай. Ёранг дамавой воре ба фикр мекидар ё гул мешунонда бошанд. Вале чӣ неста. Нигаҳ кунед Максум. Ҳамқа даволния ки дуду мерам гуфта. хай имрӯз хурсанди кӯдако. Акай Фирдавс дар пеши мошинчо тайёрай. Азибо дар яда чиз дига кӯдако сувор мешаванд. Баъд бо насиб боша ба чӣ мерем? Фестивал мебаремшон. ин намедонам ин самокат боша чӣ боша. ҳамқа тез мекуна. Ай ба фикрам ки ба мичи ай ба тариқати ай кӯдако наметарсам. бинед чӣ хел ай мекунам. вақти дарамо видео кардан гап бизанӣ хубая. гапота ҳамаша мезанӣ. дӯстони азиз, вақти бо гап мезанӣ видео дурозтара. вақти монтаж карданда овозо бад намешава. маҷбурӣ ки овоза бикушӣ, қайқаша бубурӣ, бо яксар гап бизанӣ барои ҳамқа. дар ҷа бошад давлат қатъи Максумчик.
در این ماشین سوار شیشتن. این ماشین نمیدونم سسته با فکرم کمتر چیش قمیران قمیستن. خیلی خالصتون عزیز کمتر خیلی گفتم ویدیو کدامی قرقی تا آخرش نمیکنیم جد چند کرو کفر میگردن نمکسوم چیک در پویز سوار شده. این پویز 150 روبله 3 minut. Яка خیلی سوم کار میکنن 3 minut میشینه 150 روبل میگیرن. یا بچه من با در ایجا بر اومدن با دایی باید بشینن خیلی فقط میپرن. تویش سخت کرد نیمی مینوت چون уже میروه با دولت باید تو دیگرش بشنونه نیمی مینوت داره می سوز کردن چی میروه ایجا سخت برکت برامد. خیلی کودکا عوض دارن یعنی چی اینترس نیسته همی میپره. اینجا شده باشد دولت جانم سوار شید سبکن می اوچول میکنم میپرن ایسه بایسه. خیلی دوستانی عزیز با ما رامون دوام دادیم. فستیوال میریم نمیدونم هر وقت بطود می اومد دفعه رفتیم مولی بطوط سخکگی نیستن نه بسیانی که موی نیتری دادرین مو و او چی میبونن غاز میگیم چی میگیم مویو ای هم موی گفتستن خیلی ولی نه سوز کسن ولی بعد نمیجده مرغاوی ورین نه بایدم زد در امی 3-4 تا میارن بعد کودکا هم خیلی میشینن ولی نه ویچار سوز کسن ما گفتیم البته جانم آورده یکی نی تا قایم ماشین چو در جمعشنونیم شون در جمع 200 روبله اینا بطوط تولی درجه تنکگیه سوزکگی نیسته بطوط بیاد کالونه هر ساله همه وقت اینجا سوزش میکنن خیلی که اسپید نکدن ولی نکدنش. دوستان عزیز اینجا شهری انگارسکیه نه فستیواله فیرداز قطی باباش رفته سه اکا جا ماماشو رفتن. دوستان عزیز نصیب باشه ویدیوی ما در اینجا به آخر میرسه. از رحمتی کلان کسانی که تا آخر ویدیو را با ما بودن میندارستم از هر یک شما پای عزیز.